ассалому алайкум дӯстони азиз, ба канали Auto TV хуш омадед. Имрӯз 7 ноябри соли 2023 беҳтарин навораи бачаҳо азиз, се дона Мерседес қабул кардем. Daewoo Lacetti ВАЗ 2102, ВАЗ Priora, Toyota Volkswagen Golf, баллонҳои фурӯшӣ фирмаи Toyota, Vectra B, Astra F, Astra G ва дигар мошинҳо тамошо кунед. бачаҳои азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш дар ҳамин навор лайкотона базанед, хотири меҳнатое ки мо мекунем. Нигоҳ кунед, аммо ҳар рӯз навор кисем бачаҳо, нафаре боша ки тамошо кунад ва лайкора базана, история дамона. ай ҳаматон розием бачаҳои азиз. барои реклама хона, мошин, замин, квартира, велосипедай, аппаратай, компютерай, телефонай, чизе боша барои фурӯши реклама метавонед равон кунед. Хона боша роиш кунед бачаҳо, маромат кунед, лайкора бизанед, дар комментария ҳатман нависен кадом мошинҳо шумода маъқулай, мо пешон мекунем, эълон аз сар мекунем. лайка бизанед, далши тамошо кунед шеруи нав. якм эълон аз ВАЗ 2102 сар мешавад. дӯстони азиз, солиш 1984, айни ҳол дар Душанбе, яъне ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. 15500 сомон нархаш. рости бачаҳо ҳамин одам ҳамин рақамош занг зад, WhatsApp дорад, номерои дастиам кор мекунад бачаҳо азиз. ҳолаташ беҳад хубай. 2102 ВАЗ 15500 сомонӣ. хай бо худотон гап мезанед, арзон кунад. хуб бачаҳо, сӯзишвориш бензин, мотор 03, коробкаш механика. ҳолати мошин хубай, ҳуҷҷатҳошам созай, баллоно 50%, хадавои 100%. маромат рақамҳо барои муроҷиат кардан, маълумоти муфассала гирифтан метавонед занг занед. аз номи Сомонаи Auto TV бигӯед ки аз номи канали Auto TV занг биресем, иншоалло шумо бо скидка мекунам бачаҳо. фақат беҳуда зангшо назанем бачаҳо азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш кардагиам ки беҳуда нороҳат мо накунам. мошини фурӯшии дим дӯстони азиз, Мерседеси фурӯшӣ, ҳамин ҳолат, ҳамин состояние қабул кардем. айни ҳол дар ноҳияи Фархори Хидмонай бачаҳо, солиш 2000 сол. бениҳоят ҳолаташ хубай бардор азиз. рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои Русия, WhatsApp доранд, муроҷиат мекунед. коробка механика, мотор 1.8, бензини гази евро 4, хадавои 90%, баллоно 70%, ҳуҷҷати 10 моҳа дорад. нархи 45000 сомонӣ бо савдо мешавад. варианти алишӣ надорад бачаҳо, толка сум лозимай мефурӯшанаш. солиш 2000 дар ноҳияи Фархор. рақамоша мондагием бачаҳо, худотон занг занед, боз оиди ҳамин Мерседес маълумотоша бигирен, рафта харидориш не бачаҳо азиз. мақсади мо баъри шумо реклама кардан ҳаррӯза, шумо лайкотона бизанед. аз ҳаматон розием иншоалло. чанд қад дастгир шава бачаҳо, меҳнат бисёр мешавад иншоалло. эълони сеюм дӯстони азиз, баллонҳои фурӯшӣ фирмаи Toyota. ин ҳамин размери 85-65 R15 наван фирмаи Toyota. хоб сумаш 1200 сомонӣ, комплект 4 қати дискошай. ҳами баллоно соҳибаш ҳам Мерседес ки пешаи наворда, пешаи рекламаш кардем, ҳам мошинае. WhatsApp дорад, метавонед муроҷиат кунед. дар Фархор айни ҳол қарор дорад. хулоса ки касоне ки мехарен, рақамоша мондагием, дастиву WhatsApp доранд, муроҷиат кунед. 1200 сомонӣ, 4 баллон комплект. эълони навбатӣ дӯстони азиз, Opel Astra F, айни ҳол дар ноҳияи Ёвон, солиш 1996, бо нархи 30000 сом фурӯхта мешавад. рақамҳои WhatsApp дастӣ. газ, бензин, мотор 1.8 механика. ҳолати краскаш хубай. мошина вақти гирён карданда камтар дуд мекунад бачаҳо. ҳуҷҷатҳо тамом шудагӣ, баллоно навай, хадавои нав, савдо мешавад. суроша сундакор бачаҳо, ҳамин одам дар Россия ки ҳастай, сурати соз надошт мода равон кунад. худотон занг занед, дар WhatsApp шо муроҷиат кунед, иншоалло бо худаш суратоша равон мекунад. оиди мошин бо маълумотоша мегирен, занг мезанед, рафта харидорӣ кунед. ҳамин қадр сурат мода равон кунад баҳри шумо. касоне ки харидори аниқ ҳастен, боз занг занед, суратҳои дигаша роӣ мекунад, мебинед. эълони навбатӣ дӯстони азиз, Opel Astra F, солиш 1994, айни ҳол дар Фархор қарор дорад. дар Фархор бо нархи 25000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газай, дар кузофи седан, краскаи сиёҳи тозаки хушроҳак, авио мотори 1.8 литр, коробкаш механика. мошина моторша нав кардагиам бачаҳо азиз.
срочно мошини фурӯшӣ ҳама ҷош солиш 97 кардагай, худаш мошин солиш 94. намиқа маълумот бачаҳои азиз, касоне ки мехарен ҳамин рақамоша мондагем занг мезанен. хона, замин, квартирау, телефону, аппарати, компютери, калькулятори чизе боша хулоса роиш кинен. иншоалло мо дар навори баъдна рекламаш мекунем. ҳастан нафарое ки мо дар муроҷиат мекунанд хона навор кинен, хонафурӯшо роӣ кинен, мо иншоалло рекламаш мекунем. мақсади мо фақат мошин нест, чизе боша мо реклама мекунем барои тамошобино бачаҳо. мошини навбатӣ дӯстони азиз, Opel Astra G солиш 2000. ҳамин ҳолат тозаки хушу айни ҳол қарор дорад дар хуҷанди бостонӣ. 56000 сомонӣ нархаш муайян шудагиай. рақамон 927 охириш 20. марамат муроҷиат кинен аз номи Сомонаи Auto TV. сӯзишвориш бензини газ кор мекунад, дар кузови хечиби қарор дорад. авиё мотори мошини 1.6 литр, коробка передачи мошини автоматика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. касе ки мехара фақат занг зана. дӯстон, марамат кинен, успеҳ кинен, мошина бигирен. солиш 2000 Astra G 56000 сомона. худотон боз занг занен, оиди мошин маълумоташа бигирен. ҳолати балонош хубай, мотор, коробка ходовой созай. хоб, масъалаи кузов задагӣ пусидагӣ надора. состояние мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. хулоса ки мошин хушруак мегарда, бе камбудӣ расход намекунен, фақат ҳай мекунен мегарден. дӯстони азиз, мошини фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз, Opel Vectra B солиш 1996, айни ҳол дар Қурған, аммо вахш дай мошин меган. солиш 96 рақамош мондагем барои муроҷиат кардан. 27000 сомонӣ нархаш. бензини газ сӯзишворишай, дар кузови седан, мотор 1.6, 123456 километр пробег, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, бе проблема мегарди. хулоса ҳуҷҷат дорад, газ бензин 100%. илтимос конкретни харидор мега занг зананд, беҳуда занг назананд. сабаби савдо кардани мошин Россия рафтестем, барои ҳам мефурӯшем. муомила ҳам дора, харидори аниқ боша занг зана. дӯстони азиз, бо худотон занг занен, аз ҳолу аҳволи мошин хабардор шен, бигирен. дар авлошка аз 10000 боло гуфтам мошин мондагем. ҳар хел фикр накунем бачаҳои азиз. мошини навбатӣ Daewoo Lacetti ростии десе навор буд ки мо накардем, ҳамин мошина пешниҳод накардем барои тамошобино. ҳамин ҳисоби ки имсол состояние соз намеғалта, намеёвем, бароям намемонем бачаҳо. ҳастаи пусидагӣ задагиҳо мисол мемонем, бо ай тарафи шумо дар комментария бо гап мешавем бачаҳо. Daewoo Lacetti солиш 2006 дар бохтари Қурғонтепа бо нархи 35000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, мотор 1.6 механика. бародаро салом, мошин, мотор, коробка ходовой, руловой, панели ҳамаша ҷавоб мегум. нозадаҳай, газ евро 4 дора, документошам 100 навай кадагем мега, мели чӣ кор дора. панели утарафша гап мезанем. амиқа маълумот дӯстони азиз, мели чӣ кор дошта. мошини навбатӣ дӯстони азиз, Mercedes Benz E-Class солиш 1996, айни ҳол дар душанбе қарор дора, бо нархи 44000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, краскаи тоза, дарун берун хушроакай. мотор 3.2 литр, 12345 км пробег, коробка автомат. срочно фурӯшиай. марамат бо худотон занг зад бипурсем. бардор азиз, касоне ки лайкора намонден, дӯстони азиз, лайкотона бизанен, подписатсия кунен. агар ки шумо мошинхари аниқ бошенда, хулоса мо ҳаррӯза 10 дона 12 дона мошин навор мекунем. мошиное ки хоси дилтонай метавонед дар комментария нависем бачаҳо. лайкора бизанед, натарсен. ин ягон канал нест ки имсол мо як каса пас бизанем ё айболо бишнем, як каса ғайбат кунем. мо меҳнат мекунем барои шумо. вақти тамошо карден лайкора бизанен, подписатсия кунен. аз ҳаматон розием бачаҳо азиз. мошини навбатӣ Mercedes Benz C-Class солиш 1998, айни ҳол дар ресторашан қарор дорад.
нархиш 70000 сомонӣ фурӯхта мешавад. истаравшандаи 98 сол. рақамҳои вавилон барои муроҷиат кардан метавонед занг занед. сӯзишвориш бензини газай, краскаи тозаги хушрӯ, дар кузови седанаи мошин, мотор 1.8 литр, коробка передачи мошин механика. мошин зур ягон кор надорад, 10 литр дар 100 километр газ қатъӣ ҳаракат мекунад мошин. ҳамин қадр маълумот дӯстон азиз. краскаш бениҳоят тозаги хушрӯакай, задагӣ пусидагӣ варид хеле хеле гапҳош хулоса несте бародари азиз. худотон дидесен дар рӯи экран телефони компютери худотон. хай бо худотон дар ҳамин рақамҳо занг мезанен, номеро кор мекунад намекунад, маълумоташа баъд мегирен, рафта харидорӣ мекунем бачаҳо азиз. мошини фурӯшии навбатӣ дӯстон азиз. Toyota Avensis солиш 2007, 90000 сомонӣ нархаш. айни ҳол дар хуҷанди бостонӣ қарор дорад. тозаак хушрӯакаи мошин. сӯзишвориш бензини холӣ, газ задагӣ нест. дар кузови седан, мотор 1.8, коробка передачи автоматика. масъалаи алишшавида ягон грамм мақсад муроҷиат накунед. касоне ки алиш мекунем ягон хонаво Lexus, ягон намуди Mercedes, Toyota боша мега алиш намешава. толка сум дар кораи 90000 сомонӣ нақд омада болои кабода партен мошина бигирен. тозак хушро бе камбудии мошин без проблема хулоса. касоне ки мехаҳед ам рақамои 997 200 205 01 да занг занед аз номи канали Auto TV. иншоалло шумода бо ягон сум скидка мекунам бачаҳо азиз. мошини навбатии Volkswagen Golf қабул кардем дӯстон азиз. солиш 1998, бо нархи 33500 сомонӣ фурӯхта мешавад. айни ҳол дар душанбе. сӯзишвориш бензини газ дар кузови хечибек. объём мотори 1.6 литр, коробка передачи механика. дар ҳолати хуб қарор дорад мошин. ҳолатиш хубай. мотор 1.6 простой, документ 10 моҳа, газ бензин, гази евро 4, баллонош пачка. хуб хулоса ки дар ҳолати нормали мошин қарор дорад. бо савдо ҳам мешава. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 33500 сомонӣ. бачаҳо ҳамин навораи мо шумода писанд ҳаст ё нест, маъқулай, камбудӣ дорем надорем, ҳатман дар комментария нависен. агар камбудӣ набоша ба пеш 3 та 5 ай ҳаматон розем бачаҳо азиз. мошини навбатӣ дӯстон азиз. Vaz Priora солиш 2016, солои наваш 67500 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ дар кузови седан, мотор 1.7, коробка механика. срочно сум дар кора, кондисионер ях, тонировка, документ 8 моҳа, 4 баллони пачка, ходовои губка, ҳамаш кардагиай мошин тоза, ягон камбудилиш надорад. беҳуда занг назане, бо нархи 67500 сомонӣ фурӯхта мешавад. касоне ки харидори қизиқ ҳастен дар ҳамин рақамҳои 900 охири 67 аз номи канали Auto TV гап занен, боз камтар муомила ҳам дорад. краскаи сафеди тозаи хушрӯак. ҳай мошина мо агар чанд қадр таъриф кунем меарзад бачаҳо. солиш 2016 навор ба охир мерасад бачаҳо. пешай баромадан лайкҳоро бимонен. ай ҳамаи шумо хоҳиш. боқӣ дар амони худо то навори баъдина худотон эҳтиёт кунед бародари азиз. ассалому алайкум.